хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар байни Самисавхоз ва Сабзавот ҷамоати Бустонқалъа, рости повороти аэропорт. хона дар 5 сотиқ замин ҷойгир буда, аз 4 дархона ва калидор подвал верантаи иборат мебошад. обу светаш доимӣ буда, ба дохили хона ҷӯйбори об мегузарад ва ҳаминчунин водопровод дорад. ба назди хона хатти канализатсия мегузарад. танҳо пайваст кардан лозим тамом. хона дорои 3 комнатаи 5 ба 3 ва 1 комнатаи 7 ба 3 мебошад. чолёби ангур ва инчунин дарахтҳои мевадиҳанда аз қабили ног, шафтолу, ангур, бодом низ дорад. маълумотҳои иловагӣ, нарх ва рақами соҳибхонаро дар описанияи видео гузоштем. метавонед занг зада маслиҳат кунед ва инчунин хонаҳои фурӯшии нав дар шаҳри Бухтарро аз канали ютуби мо Кургантюбе Бухтар дастрас намоед.